Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони азиз, падарони азиз, хоҳарону модарони меҳрубон, аз Худои бисёр меҳрубон дуогӯи ӯ ҳастам, ки Аллоҳи Зулҷалол муҳаббат ва майл ва хоҳиши мову шуморо ба сӯи бандагиаш зиёд гардонад ва моро пойбанди итоату ибодаташ нигаҳ дорад. Худои меҳрубон тамоми муҳоҷирҳои моро, тамоми хоҳарону модарону бародароне ки дур аз ин ватан ҳастанд, барои беҳбуди зиндагишон дар ҳар як ҷое машғули кор ҳастанд, Худоё ҳар ҷо бошанд корошон дар барору кушоишу Аллоҳи меҳрубон ҳифзшон кӯ, дар дилҳошон ки бисёр мақсадҳои нек доранд, Худованд бо мақсадҳои некшона муваффақшон гардон, бо сиҳату саломат ба назди наздиконашон Худои меҳрубон бирасонӣ. Раббана тақаббал минна иннака анта самиул алим ва туб алайна иннака анта таввобу раҳим. Амин я раббал оламин. Бародарону хоҳарони азиз, алҳол ман иншоалло суолҳотонро мехонам ва ҷавобҳоша гӯш андозем. Баъзан занҳо мегӯянд мӯи сарашонро бурида мефурӯшанд. Ин гуноҳ аст ё не? Албатта, хоҳаро модарои азиз, мо ҳақ надорем ки ана мӯйҳои саромона мисол буридаву ӯра мисол як маблағе монему фурӯшем. Яъне ҳамон пули ҳамон барои мо шумо дуруст нест. Вале дар ҳадис дидам, ҳадиси Аби Салама ки Имом Муслим меорад, мегӯяд: кана азвоҷу наби саллаллоҳу алайҳи васаллам яъхузна мин руусиҳинна ҳатта такуна кал вафрати. Яъне занҳои паямбарам мӯйҳои саршона мебуридану, вале аз шонаҳо поёнтар, яъне аз шона боло не, яъне худшона мисол ҳаммонанди мардҳо намекарданд, балки аз шона поёнтар, зеро ки дар зан мӯи сар ё мӯи дароз ин бисёр як зебогии ӯ зана боз зоид мекунад ва дар шариатам ҳамчунон ва я мисол буридан ё ӯро бурда фурӯхтанаш иҷозат нест. Аз ҳамин лиҳоз ин кора хоҳаро модарои азизи мо бояд накунанд. Ҳатто ҳамон назди дарвозаҳомон ҷугиҳое ки меоянд барои харидани мӯи сар, не, мӯи сар аслан аз нигоҳи шариат мӯи сар, баъзе латтаҳое ки мисол истифода мешавад ё нохун, ҳар як мисол гӯем ки ҳар чизе ки аз бадан ҷудо мешавад, вая бо мувофиқи ҳадис зери хок кардан дар кор, ӯра зери хок мекунанд, ӯра мисол маблағ кардаву фурӯхтанша иҷозат нест аст. Саволи дигаре омадааст ки соатро дар дасти рост монӣ гуноҳ аст ва ё паямбарамон чалла доштанд ва дар кадом дасташон буд? Масалан, соат аку дар замонҳои паямбармон набуд, бародарои азиз, вале ангуштарӣ бигем ё чалла мегӯянд ё арабҳо хотам мегӯянд. Ира ман дар ҳадисҳо дидам, ҳадиси Имом Бухорӣ дар рақами 3106 аз ҳазрати Анас ривоят мекунад ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам кана хотаму наби саллаллоҳу алайҳи васаллам фи ҳадиҳи ва ашора ила хинсир мин ядиҳи люсро. Ира ана гӯем ҳам Имом Муслимам дар ҳадиси 2095 овардааст. Паямбармона мегӯяд, ҳазрати Анас мегӯяд, Ангуштариш мегӯяд дар хинсир буд. Хинсираш ина ангушти майдара арабҳо хинсир мегӯянд, инаша бинсир мегӯянд, инша вусто мегӯянд, инаша саббоба мегӯянд ва инша ибҳом мегӯянд. Барои ҳамин яъне дар назди ғайри мазҳаби имом Шофиӣ, яъне мазҳаби моликӣ ва ҳанбалӣ ва ҳанафӣ мегӯянд ангуштарии паямбар дар дасти чапаш ва дар ҳамин дар ангушти хурдаш буд. Имом Шофиӣ ҳам ки ҳадис дорем, бо дар ин бобам ки паямбар ангуштариш дар ҳамин ангушти хурдиу лекин дар дасти росташ буд. Онҳо мақсад ба дасти рост рафтанд. Ин се мазҳаби дигар ба дасти чап ва дар ҳамин ангуштари хурд. Яъне гӯем дар маҷмӯъ иҷозат аст назди уламо ки дар яке хинсир ё ки дар бинсир агар аз ҳамо ангуштарӣ истифода кунанд, ангуштари нуқра, тиллоне нуқра агар иҷозат шавад, иҷозат аст, иҷозат. Ва ба ривояти ҳазрати Алиам ки наҳӣ кардан паямбармон саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ду ангушт, яке аз ина вустову аз саббоба, ин ду ангушт мақсад ангуштариро манъ кардан ки дар инҳо истифода накунем. Яъне ҳамин ду ангушта мешавад ки мо истифода барем. Саволи дигаре кардан: ман зани дуюмам, ҳомиладорам, ду тифл зани дуюм ҳастам ва ду тифл дорам. Шавҳарам намехоҳад ки ба дунё биёрам. Аммо ман гуфтам ба дунё меорам. Оё гунаҳгор мешавам агар гапашро нагирам? Яъне ман фикр мекунам ё савол мисле ки ман зани дуюм ҳастам ва мехоҳам ки мақсад ду фарзанд ба дунё биёрам, вале шавҳар барои ман намегузорад ки ман мақсад фарзанд ба дунё биёрам. Ё шояд ки мисол ду фарзанд дорему боз мехоҳам ки фарзанд ба дунё биёрам, ё ин ки якта дорему мехоҳем бо яктаи дигар шавад, вале мисол падараш намехоҳад. Ҳаминҷа мақсад вақте ки ман хоҳишум бошад гунаҳгор мешавам. Албатта хоҳарои азиз, дар масъалаи овардани фарзанд ин як неъмати бузурге ҳаст ва ҳар гоҳе ки фарзанд меоред, вақте фарзанди аввала таваллуд кардем, байни ҳамино агар фосила бошад, фосила мақсад аз 24 моҳ то 33 моҳ, чӣ гуна Қуръон мегӯяд сураи Аҳқоф ояти 15: ва ҳамлуҳу ва фисалуҳу 30 шаҳран. Худои меҳрубон мегӯяд ки мақсад ҳамон ана бинем ки бардоштани тифл ва ҳамчунон ҷудо шудани фарзанд 30 моҳ, ё ин ки агар масъалаи собит шудани разоъ, яъне фарзанди разоӣ вақте аз як зани дигар шир мехӯрад, як фарзанди бигем бегона ки барои фарзанди разоӣ мешавад, 2.5 сол аст. 2.5 сол ҳаст. Яъне бояд масалан вақте фарзанди якум ки таваллуд шуд, то 2.5 соле ки баъд фарзанд мақсад бояд шир хӯрад, дуюм фарзанд ба дунё наояд, ин беҳтарай. Ира мисле ки дар ана бигем ғайла меган, ғайла паямбар дар ҳадис овардааст ки ана вала тақтулу авлодакум сирран, шумо фарзандора ба қатл нарасонед пинҳонӣ. Пинҳониш ҳамин аст ки дар ҳамин давоми оли 2.5 сол фарзанди якум шир нохӯрда, фарзанди дуюм вақте ки ба дунё меояд, аллакай ҳисоб кунед ки фарзанди якум 2.5 сол шир мехӯрд, вай аллакай дар ӯ Аз ҳисоби шири модар тақвият пайдо мешид ва шири модар ба фарзанд бениҳоят нафъҳои ва фоидаҳои хеле зиёде дорад. Вақте ин фарзанд ки дар қади ҳамун модар ки пайдо шуд, аллакай ин шири модар дигар гӯем ки аз байн меравад ва ин фарзанди аввал дигар шира ба пуррагӣ хӯрда наметавонад. Хулас, дар байни ҳамино фосила бошад то 33 моҳ, ин беҳтар, ин беҳтар аст. Яъне 9 моҳи шикам ҳисоб мекунанд ва 2 соле ки бояд ки фарзанд шир хӯрад. Ҳамин ҷамъи ҳамира 33 моҳ меган. Иншоалло, фарзандо баъд мақсад, худо хоҳад, бисёр хуб меян, бардам меян, саломат меян ва модарам ва падарам дар ҳамин байн бо мақсад хеле як оромишу осудагиро ҳам боз эҳсос мекунанд. Тасаввур кунед, ки оли ин фарзанд мақсад вақти оли ҳамун мушкилоту ғамшай оли нав яксола шудагида фарзанди дуюм ба дунё меяд. Ҳамон ҳоли ҳам модароро бинед, чӣ қадар мушкил аст. Барои ҳамин, яъне ин ман ба хотири он гуфтам, ки инам масъалаи даркорӣ ҳаст, ки байни инҳода шумо як фосила бигзоред. Вале масъалаи ба дунё овардани фарзанд бояд маслиҳат ҳамаи тарафи зан, ҳамаи тарафи шавҳар, ҳарду розӣ бошанд ва баъдан мақсад ин фарзанд бояд ки ба дунё биёяд. Ин нур бо болои нур мешавад. Аз ҳамин лиҳоз бисёри вақтҳо ман дар ҳамин масъалаҳо баён мекардам, ки масъалаи ҳамин дузанагӣ ё сезанагӣ, бинед, ки инамтари баъзе мушкилотҳо дорад. Ҳамин бародарои мо бигем ё хоҳарои мо дар ҳамин масъалаҳо оли нотайёранд. Занам мегирад, со зани дуюма мегирад, боз ҳамун шартош, ки мақсад фарзанд намекунӣ, мада фарзанди ту дар кор нест, масалан, ман аз зани аввалум фарзанд дорам. Ҳолон ки ин занам ҳақ дорад, охи ин зан аз зани аввал ҳеҷ фарқе надорад, инушам занай, инушам мақсад масъулиятҳо ба зиммаи ту дорад, инам маҳрум кардани ай фарзанда ту ҳақ ҳам надорӣ. Барои ҳамин ин масъалаҳоро, хоҳаро ва бародарои азиз, хеле ва хеле ҷиддӣ бибинед, маслиҳатҳоро чӣ қадар мисол дурандеш бошед, баъд мақсад даст ба ин корро бизанед.